پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت و ملت اینا. تاجیک ملت فرهنگی و حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و اقتصادی، سیاحت، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های اجتماعی و جمهوریوی، جمعیت. راهنمای جامعه آینده خانه باد امید وطنی تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин хабарҳо манзури шумо мегардонем. дар студия бо шумо фахриддини муҳаммад юсуф ва мадина назарзода. раванди бо суръати корҳои сохтмонӣ дар нерӯгои барқи оби роғун аз ҳисси баланди ватандӯстии бунёдгорони он дарак медиҳад ки кори худро бо масъулият анҷом медиҳанд. феълан дар қитъаҳои гуногуни ин иншоот сохтмончиён ва муҳандисон тибқи нақша зери таваҷҷӯҳи доимии бунёдгузори нерӯгои барқи оби роғун президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон фаъолият доранд. марҳила ба марҳила нерӯгои барқи оби роғун дар ҳаёти тамоми мардуми тоҷик як саҳифаи нави дигар боз мекунад, зеро вусъат бахшидани кор дар ин нерӯгои бузурги гидроэнергетикии кишвар боиси ба кор андохтани агрегати навбатии он мегардад. дар воқеъ сохтмончиёну муҳандисон ба раванди корҳо дар ин нерӯгои азим бо ҳисси баланди ватандӯстӣ суръат бахшида баҳри иҷрои босифат ва дар муҳлати муайяншуда анҷом додани корҳои сохтмонӣ шабонарӯзӣ фаъолият доранд. феълан дар панҷзонаи сарбанди нерӯгоҳ корҳои тахту ҳамворкунӣ бо гилхок, қум, сангреза, санги сурх ва дигар маводи мустаҳкамкунанда идома дошта, техникаву механизмҳои калон ҳамеша дар ҳаракатанд. нерӯгоҳи барқи оби роғун иншооти тағйирсоз омили боз ҳам баланд гардидани сатҳи некуаҳволии мардуми тоҷикистон аст. зеро нерӯи барқи аз ҷиҳати экологии тозаи 3 сол шуда талаботи тоҷикистонро ба нерӯи барқ пурра таъмин намуда ба рушди иқтисоди миллӣ ва соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа такони ҷиддӣ мебахшад. раванди корҳои сохтмонӣ зери таваҷҷӯҳи доимии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дорад ва бунёдгарони ин иншооти азим ифтихор аз он доранд ки бо бунёди ин саҳми худро дар рушди иқтисодиёти кишвар мегузоранд. муддати 13 сол мешавад ман дар ҳамин нерӯгои барқи оби роғун кору фаъолият мекунам. ҳола мо дар тарози 1121 зонаи ядро кору фаъолият карда истодаем. ҳама механизм тракторҳое ки ба ин корҳо вобаста бисёр бо маром кору фаъолият дорам. дар баромадгоҳи нақби обпарто корҳои хокбардорӣ, арматурбандӣ, пармакунӣ, гузоштани анкерҳои оҳану бетонӣ бо сатҳу сифати баланд ва риояи талаботи бехатариву сохтмонӣ идома дошта ҳар як сохтмончӣ дар иҷрои ин корҳо масъулияти баланд эҳсос мекунад. минтақаи кории хадмати партав қабати чорум ки дар ин ҷо корҳои арматурбандӣ, бетонхобонӣ, корҳои пармагарӣ, бермаҳои болоида боша корҳои пармагарӣ, ин ексиява анкергузорӣ рафта истодааст. айни ҳол бошад қисми зиёди ҳамин полкҳои 27, 28, 29 ва 31 бошад корҳои бетонхобонӣ қариб ки ба анҷом расида истодааст ва боқимонда бошад корҳои арматурбандӣ ва пармагарӣ идома дорад. сохтмони нерӯгои барқи оби роғун бо 335 метр баландӣ яке аз калонтарин нерӯгоҳҳои обӣ дар ҷаҳон маҳсуб меёбад. ба таъкиди коршиносони байналмилалӣ ибтикори пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар бунёди нерӯгои барқи оби роғун паёмади шуҷоати инсондӯстӣ, истеъдоди камназири кишвардорӣ, муҳаббати беандоза ба халқу ватан ва барои зиндагии беҳтару шоистаи мардуми тоҷик мебошад.
хатлон сарзамини тамаддунҳо ва сайёҳат таҳти ҳамин унвон дар ноҳияи муъминобод форуми байналмилалии сайёҳӣ баргузор гардид. Форуми мазкур давоми 2 рӯз идома ёфта. Дар кори он беш аз 400 нафар намояндагони Тоҷикистон ва аз 10 кишвари ҷаҳон иштирок доранд. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. Чилдухтарон яке аз мавзеъҳои сайёҳии кишвар дар ноҳияи хушманзараи муъминободи вилояти Хатлон воқеъ аст. Интихоб шудани ин водӣ барои баргузории форуми байналмилалӣ низ басо рамзӣ аст. Зеро доир ба ин макони сайёҳиву таърихӣ ривоятҳои гуногун мавҷуд буда, шӯҳрату нуфузи чунин мӯъҷизакориҳои табиат вирди забони оламиён гардида, ҳамасола сайёҳони зиёди ватанию хориҷӣ ба тамошои ин диёр меоянд. Дар ин форуми байналмилалӣ намояндагони Тоҷикистон ва аз 10 кишвари ҷаҳон иштирок доранд. Ҳадафи баргузории форум ба ҳам овардани коршиносони соҳавӣ ва ба ин васила муаррифии дастоварду имкониятҳои мавҷуда, табодули таҷриба, таҳкими муносибатҳои дӯстона ва тақвияти робитаҳои ҳамкорӣ ҷиҳати рушд бахшидани соҳаи сайёҳӣ мебошад. форум ва намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ дар ноҳияи муъминобод таҳти унвони Хатлон сарзамини тамаддунҳо ва сайёҳат баргузор шуд. дар оғози форум маросими истиқболи иштирокчиён бо пешниҳоди намоиши идонаи фарҳангӣ шурӯъ гардид. сипас меҳмонон аз намоишгоҳи сайёҳии пешниҳодгардидаи минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон дидан карданд. дар кори форум намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, роҳбарони вазорату идораҳои кишвар, сармоягузорони ватанию хориҷӣ, асотсиатсияҳо ва ташкилотҳои соҳавии сайёҳӣ, ширкатҳои бо нуфузи хориҷӣ ва маҳаллӣ, сафоратхонаҳо ва корпусҳои дипломатии муқими Тоҷикистон, созмонҳои байналмилалӣ, шарикони рушд, ширкатҳои сайёҳии ватанию хориҷӣ, муассисаҳои таҳсилоти касбии сайёҳӣ, институтҳои илмию тадқиқотӣ ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок доштанд. дар намоишгоҳ армуғонҳо, дастовардҳои соҳаи сайёҳӣ, маҳсули ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар имкониятҳои мавҷудаи кишвар пешниҳод гардид. дар ин манзараи зебову барҳаво бори аввал ҳастам. дар ҳақиқат ҳам ҷой барои сайёҳон аст, ҷое аст ки ҳамаро якҷо мекунад ва зебу зиннати Хатлонзамин аст. барои ҳаминам мехостам ки чунин форумҳо бештар доир гарданд ва бештар мардум ҷалб карда шавад ва сайёҳон аз ин мавзеъҳои зебои Тоҷикистони мо баҳравар гарданд ва аз табиати он ҳаловат баранд. макони намоишгоҳ бо усулҳои хоси миллӣ ва муосир оро дода шуда, ҳар гӯшаи намоишгоҳ ки бо рамзу хусусиятҳои ифодагари тамаддуни бостонӣ ва намунае аз фарҳанги баланди меҳмоннавозии мардуми тоҷик пешниҳод шуда буд, бо таҷаллии ҷолибияти хос писанди иштирокдорон гардида таъссуроти нек баён карданд. Мы делегация Российской Федерации и представляем здесь интересы деловых кругов, бизнеса. И также я представляю здесь Доминиканскую Республику, поскольку у нас большие контракты из Доминиканской Республики, мы хотели предложить дружить с странами. И так рады приему в Таджикистане, потому что от всей души хотим поблагодарить на высоком уровне, радушные. Знаете, сейчас говорят, важно эмпатическое общение. Так вот, таджики, они эмпаты по определению, то есть они от сердца все делают, и нас пригласили, вы знаете, от души. Это дорого стоит. Поэтому я всех благодарю и хочу одну фразу сказать на таджикском языке. Таджикистан, мантурудус медарам. форуми мазкур бо мақсади муаррифии имкониятҳои сайёҳии кишвар, махсусан вилояти Хатлон дар сатҳи байналмилалӣ ва ҷалби сармоя ба рушди инфраструктури соҳа ташкил гардида, барои ҷалби сайёҳони хориҷӣ, таблиғи захираҳои таърихию фарҳангӣ, табобатию экологӣ, кӯҳнавардӣ ва дигар намудҳои сайёҳӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. Являюсь издателем бизнес-журнала федерального СМИ, группы компании РБК. Также являюсь руководителем деловых женщин России в Республике Татарстан. Мы прибыли сюда с официальным визитом по приглашению таджикской стороны. На сегодняшний момент мы осуществляем коммуникацию, связи между странами. И у Дома БРИКС есть четкие задачи воспроизводить наши взаимосвязи на самом высоком уровне. Для того, чтобы не просто руководство, а люди, обычные люди могли общаться, передвигаться по странам, не имея никаких проблем. Мы за новые логистические коридоры, и мы благодарим Республику Таджикистан за такой радушный и теплый прием. И хочется заметить, сколько бы лет сюда не приезжали вы назад,
вы видите, насколько на сегодняшний момент Таджикистан развивается и насколько он повысил свой уровень высокого сервиса. И, конечно же, радушное гостеприимство – это то, что отличает народ Таджикистана. Благодарим вас. намунаи ороиши хона ва хони сирф миллии тоҷикӣ ва тарзи омодасозии таомҳои миллӣ аз муҳимтарин қисмати намоишгоҳ буд ки муносибати самимиву дӯстона ва меҳмоннавозии мардуми тоҷикро бозгӯӣ мекард. форум як майдони барои муаррифии мавзеъҳои сайёҳии тоҷикистон мебошад. мо меҳмонхонаи сари хосоро ба мизоҷони ҳам дохилӣ ва ҳам хориҷӣ муаррифӣ намудем. ҳамаи минтақаҳои тоҷикистон мавзеъҳои хуби сайёҳӣ дорад, аз ҷумла экотуризм, шикор ва дигар намудҳои сайёҳӣ дар тоҷикистон хело рушд ёфта истодааст. мо бовар дорем ки ин форум дар рушди сайёҳии тоҷикистон таъсири калон мерасонад. дар идома аз ҷониби ҳунармандони тоҷик намоиши разми рустам бо суҳроб ки аз рӯи асари безаволи шоҳномаи абулқосим фирдавсӣ омода шуда буд бо нишони шуҷоатмандиву далерӣ ва садоқатмандӣ ба сарзамин пешниҳод гардид. пас аз шиносоӣ ва муаррифии дастовардҳо қисмати тантанавии форум бо пешниҳоди маърузаҳо идома ёфт. аснои баромад доир ба дастгириҳои доимӣ, таваҷҷӯҳ ва ташаббусҳои ҳадафмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳии кишвар, беҳтарнамоии инфраструктури соҳа ва муаррифии Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ андешаронӣ намуда таъкид доштанд ки сайёҳӣ яке аз соҳаҳои муҳим барои бо шуғли доимӣ фарогирифтани аҳолӣ мебошад. ҳамзамон лавҳаҳои видеои таблиғотӣ ва филми мустанад доир ба имкониятҳои васеъи сайёҳии кишвар намоиш дода шуд. иттилоъ дода шуд ки ҳоло дар вилояти Хатлон 931 ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ, 134 меҳмонхона, 143 тарабхона, 18 ширкати сайёҳӣ ва дигар имкониятҳои фарроғ барои густариши фаъолият ва пешбурди соҳаи сайёҳӣ мавҷуд мебошад. дар идома аз ҷониби иштирокдорон имкониятҳои сайёҳии кишварҳои хориҷӣ низ муаррифӣ шуда изҳор доштанд ки форуми мазкур барои таҳкими ҳамкориҳои муштарак заминаи мусоид фароҳам меорад. пас аз маросими хотимавии қисмати ифтитоҳии расмии форум бо ҳузури иштирокдорон доир ба масъалаҳои муҳими соҳа муҳокимаронӣ сурат гирифт. ҳар бахши пешниҳодшуда мавзӯъҳои гуногуни соҳавиро фарогир буда татбиқшавии лоиҳаҳои нав барои давраи оянда муаррифӣ шуда, вобаста ба боз ҳам беҳтарсозии вазъи инфраструктури сайёҳӣ дар кишварҳои иштирокчӣ андешаҳои судманд ва тавсеяву пешниҳодҳои муфид манзур гардид. изҳори эътимод карда шуд ки форуми байналмилалии мазкур доир бар рушди устувори ҳамкориҳо ва таъмини вазъи беҳтари инфраструктури соҳаи сайёҳӣ шароити мусоид фароҳам хоҳад овард. дар вилояти Суғд инфраструктури соҳаи сайёҳӣ мукаммал гардида, имконияти мавҷуд самаранок истифода мешавад ва шароити фароҳам гардида, хоссан мавҷудияти табиати дилфиреб, меҳмонхонаву тарабхонаҳо, осоишгоҳҳои замонавӣ, маҷмаъҳои таърихию фарҳангӣ ва роҳҳои муносиб боис ба он шудааст ки сол то сол ташрифи сайёҳон бештар шавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. вилояти Суғд яке аз минтақаҳои ҷолиби сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон буда табиати зебо, маконҳои таърихию фарҳангӣ ва анъанаи волои меҳмоннавозии мардум имкон медиҳад ки ҳамасола ташрифи сайёҳони хориҷӣ бештар гардад. ҳамасола барои дидани маконҳои таърихию фарҳангии табиати зебою нотакрор, хоса ҷиҳати тамошои кӯлу дарёҳои сершумор ва фатҳи кӯҳҳои сар ба афлок кашида теъдоди зиёди сайёҳони хориҷӣ ба вилоят ташриф меоранд. طبق معلومات رسمی در دوام 4 ماه اول سال روان بیشتر از 300,000 نفر سیاحان از کشورهای خارجی دور و نزدیک به ولایت سوغد تشریف آوردند که نسبت به همین دوره سال گذشته 70,000 نفر زیاد می باشد. این رقم گواهی آن است که امروزها در نتیجه دستگیری‌های همیشگی حکومت کشور خصوصا سرور دولت محترم امامعلی رحمان ساحه سیاحی به مرحله نوی رشد رسیده با توجه به چنین دستگیری‌ها در محل‌ها بنیاد و مکمل نمودن اینفراستراکچور در سطح ضروری عملی کرده می‌شوند. حالا در ولایت سوغد موجودیت بیشتر از 100 سوبیکت خدمترسانی سیاحی از قبیل 65 مهمانخانه، بیشتر از 30 استراحتگاه و آسایشگاه و دیگر انشاءات ساحه امکانیت مساعد است برای قبول جهانگردان. در ولایت همزمان 1090 انشاءات تاریخی و فرهنگی موجود است. مسئولین ساحه ابراز می‌دارند که سال تا سال شرایط بهتر گردیده، سیاحان خارجی به سطح خدمترسانی بهای بلند می‌دهند. در دوام 2 روزی که ما در ولایت سوغد تاجیکستان قرار داریم، با تماشای مکان‌های تاریخی و فرهنگی سفر ما خاطرمان گردید. از صمیم دل به مردم مهمان‌نواز تاجیکستان و مسئولان ساختارهای دخلدار که به ما مساعدت کردند، منتداری به پایان بیان می‌نماییم.
дар вилояти суғд фаъолияти 50 ширкати сайёҳӣ ва 2 ташкилоти ҷамъиятӣ, шӯрои рушди сайёҳӣ ва ассотсиатсияи рушди сайёҳии Зарафшон ба роҳ монда шуда 210 хатсайри сайёҳӣ ташкил гардидааст, ки тамоми мавзеъҳои тарихию фарҳангиро фаро мегирад. мавриди зикр аст, ки Тоҷикистон ҳамеша дар шохиси ҷаҳонӣ ё худ раддабандии ташкилоту созмонҳои бонуфузи байналмилалии кишвари амтарини дунё эътироф мешавад. ободонию пешрафт ва фазои орому осуда боис ба он гаштааст, ки сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон бештар ташриф биёранд. барои ман дидани маконҳои тарихию фарҳангӣ ва дигар минтақаҳои сайёҳии кишвари шумо орзуи дерӣ набуд. хушбахтона ба Тоҷикистон омадам ва ин орзуи ман амалӣ шуд. ҳама ҷо ободу зебо ва мо дар фазои орому осуда сайру гашт дорем. дар идомаи амалӣ намудани иқдомҳои созандагӣ, хусусан дар самти мукаммалгардонии инфрасохтори соҳаи сайёҳӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд дар ҳамдастӣ бо соҳибкорони ташаббускор дар соҳили Искандаркӯл, баҳри Тоҷик ва Сирдарё, ки ташрифи ҷаҳонгардон ба ин маконҳо бештар аст, бунёди меҳмонхонаю тарабхона ва дигар иншооти соҳаро ба роҳ монда, дар роҳи расидан ба дастовардҳои аз ин ҳам бештар имкониятҳои мавҷударо самаранок истифода мебарад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. дар шаҳри Бохтар ба бунёди майдончаҳои варзишӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мегардад. дар назди биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ майдончаҳои хурди футбол ва шаҳракҳои фароғатӣ сохта шудааст ва имрӯз наврасону ҷавонон аз он баҳравар гардида ҳамарӯза ба бозиҳои гуногуни варзишӣ машғул мешаванд. гузориш дар ин хусус. ташаккули тарзи ҳаёти солим, ҷалби ҷавонон ба варзиш ва солимгардонии насли наврасу ҷавон аз омилҳое ба шумор мераванд, ки ҷавонон солим дар рӯҳияи ватандӯстиву меҳанпарастӣ ба камол расанд. насли ҷавони имрӯз аз самараи даврони соҳибистиқлолии диёр пурра баҳравар гардида, сол аз сол баҳри ин қишри ҷомеа шароиту имкониятҳои муосири касбу ҳунаромӯзӣ, донишандозиву машғул шудан ба варзиш фароҳам гардонида шудааст. бунёди майдончаҳои варзишӣ ва шаҳракҳои фароғатӣ дар назди биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ дар шаҳри Бохтар ин шаҳодат аз он медиҳад, ки ҳукумати мамлакат ба ҷавонон таваҷҷӯҳ ва итминони комил дорад ва ҳамзамон ояндаи дурахшони миллату давлатро ба ин қишри ҷомеа марбут медонанд. бо мақсади ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим ба машғулиятҳои гуногуни варзишӣ дар ҳудуди шаҳри Бохтар дар назди биноҳои баландошона майдончаҳои гуногуни варзишӣ аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҳамзамон соҳибкорони ватанӣ сохта ба истифода дода шудааст ва ин дарак аз он медиҳад, ки ҳукумати кишвар, сиёсати имрӯзаи ҳукумати кишвар ҷиҳати боз ҳам ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш ба тарзи ҳаёти солим аз тамоми имкониятҳо истифода намуда барои рушди инфраструктураи соҳаи варзиш чораҳои заруриро амалӣ намуда истоданд. ҳамарӯза машғул шудани ҷавонону наврасон ба бозиҳои шавқовари гуногуни варзишӣ дар ин муҳити зебову мусоид агар аз як ҷиҳат дар таҳким ва тарғиби ташаккули тарзи ҳаёти солим замина гузорад, аз нигоҳи дигар омили муҳими пешгирии кӯдакону наврасон аз оворагардиву шомил шудан ба ҳар гуна гурӯҳҳои номатлуб дониста мешавад. ҳоло шодиву нишоти наврасону ҷавонони шаҳрро ҳадду канор нест, зеро дар назди манзилҳояшон ҳамин гуна инфраструктури зарурӣ фароҳам гардонида шуда дар вақтҳои муайян ба таври шабонарӯзӣ аз он истифода мебаранд. мо наврасон хеле хушҳол ҳастем, ки дар назди хонамон ҳам хеле майдонча сохтан. мо ҳар рӯз омада ба ҳар хел бозиҳо машғул мешавем. мо миннатдории худамонро ба пешвои миллат мерасонем, ки барои мо ҳам хеле майдонча сохтан. варзиш ба мо хеле фоидаи калон дорад. ба ҳамсолони худ тавсия медиҳем, ки омада ба инҷо бозӣ кунанд. ҷиҳати ҷалби ҳарчи бештари наврасон ба машғулиятҳои мухталифи шавқовар, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар ҳадаф доранд, ки бо ба роҳ мондани иқдомҳои созандагӣ ҳамчунин ҳамин гуна иншооти варзишиву фароғатиро бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. шоҳзода Самандар, Мусои Нурмуҳаммад, шаҳри Бохтар, ахбор. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои созандагӣ идома дошта. давоми 5 сол 2527 иншооти таъиноти гуногун бунёд ва навсозӣ карда шудааст. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мувофиқ ба нақша чорабиниҳои омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 5 сол бунёд, таъмиру навсозӣ 2015 иншооти таъиноти гуногун дар ҳамаи соҳаҳо бояд анҷом дода мешуд.
дар ин муддат аз ҳисоби буҷети давлатӣ саҳми соҳибкорону аҳолӣ нақшаи пешбинишуда барзиёд иҷро ва дар 12 ҷамоати деҳоти ноҳия корҳо дар 2527 иншоот анҷом дода шуданд ки 512 иншоот зиёд мебошад. ҳоло вобаста ба талаботи маҳал корҳои сохтмонӣ баҳри бунёди биноҳои баландошонии истиқоматӣ, муассисаҳои фарҳанг, тандурустӣ, варзишӣ, корхонаҳои саноатӣ, ободии роҳҳо, кашидани хати оби нӯшокӣ, марказҳои хизматрасонӣ идома доранд ки аз он ҷумла бунёди муассисаҳои таълимию то мактабии соҳаи маориф низ дар мадди назар дошта шудааст. дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Ҳайдар Усмонови ноҳӣ Бобоҷон Ғафуров дар баробари мавҷуд будани чанд муассисаи таълимӣ бо зиёд шудани шумории хонандагон ба талаботи замони муосир мутобиқ ба роҳ мондани таълиму тарбия аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ бинои нави муассисаи таълимии хусусӣ идома дорад. бинои муассиса бо лоиҳаи зебои замонавӣ барои фарогирии то 1000 нафар хонанда пешбинӣ шуда, корҳои сохтмонӣ аз тарафи ширкати сохтмонии ватанӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бунёдкор дар ошёнаи 4 бино идома дорад. ҳамзамон дар ҷамоати деҳоти ғозиён низ бинои муассисаи томактабӣ аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ барои фарогирии кӯдакони маҳалла ба таълиму тарбия дар арафи анҷомёбӣ мебошад. дар пояи муассисаи таълимии томактабии рақами 11 ҷамоати деҳоти Унҷи бинои иловагии муассисаи таълимӣ сохта ба истифода дода шуда истодааст. ҳамзамон дар пояи муассисаи таълимии рақами 28 сохтмони бинои иловагӣ оғоз гардид. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Дадабои Холматов аз навсозии сохтмони бинои муассисаи таълимии томактабӣ оғоз гардид. ҳоло дар ҳудуди ноҳия корҳои сохтмонӣ вусъат дорад ва дар баробари бунёди биноҳои нав ва сабзу хуррамгардонии маҳал, баланд бардоштани маърифати экологии аҳолӣ ва воситаи шинонидани ниҳолҳо, таъмини сабзиши онҳо, кабудизоркунии таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. аз тарафи бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ аксаи тозагии соҳил, маҳал ва шоҳроҳ роҳандозӣ шуда дар ҷамоати деҳоти Зарзамин, Ғозиён, Ёва, ҷамоати ба номи Дадабои Холматов Унҷӣ ва дар умум ҳудуди ноҳия сокинони маҳаллаҳо, кормандони бахши ободонӣ дар ҳашари тозагии маҳал иштирок намуданд. дар рафти он партовҳои бесоҳиб, зарфҳои пластикӣ, маводи сохтмонӣ истифодашуда ки аксаран шабонгоҳ аз тарафи бархи шаҳрвандон партохта шудааст, ба воситаи техникаҳо ва партовгоҳи асосӣ бурда нобуд карда шуданд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аксияи тозагии соҳил, аксияи тозагии маҳал ва аксияи тозагии шоҳроҳ гузаронда шуда истодааст. бо воситаи нақлиётҳои махсус бартараф карда шуда истодааст. зиёда аз 500 нафар иштирок доранд. дар натиҷаи гузарондани чорабинӣ зиёда аз 30 метри куби партовҳо ба партовгоҳи асосии ноҳия интиқол дода шуда, корбарӣ дар ин самт идома дорад. тадбири муҳими созандагӣ бо дастовардҳои созанда истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сокинону соҳибкорони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дастгирӣ намуда, корҳои бунёдкориро идома дода истоданд. вусъат ёфтани корҳои созандагӣ, ободонӣ баёнгари он аст ки маҳаллаи кӯчаҳо боз ҳам ободу зебо ва сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ боз ҳам беҳтар мегардад. дар ноҳияи Сангвор дар натиҷаи бунёду навсозии даҳҳо биноҳои маъмурӣ, муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ ва фарҳангӣ, инчунин таъсиси коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ ва дигар иншооти муҳими иҷтимоӣ пешрафти назарраси иқтисодию иҷтимоӣ таъмин гардидааст. гузориш дар ин хусус. ноҳияи Сангвор аз пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе дар масофаи 205 километр дур ҷойгир буда солҳои соҳиби истиқлолӣ дар партави барномаҳои бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин гӯшаи дурдасти Кӯҳистон хеле ҳам ободу зебо шудааст. аз ҷумла сохтмони як қатор биноҳои маъмурӣ, муассисаҳои таълимию тандурустӣ, фарҳанг ва дигар иншоот пешрафти иқтисодиро таъмин карда, ҷиҳати рушду инкишофи хоҷагии халқи ноҳия боз бунёди беш аз 102 иншооти дигар тарҳезӣ шудааст, то барои таъмини зиндагии шоистаи мардум заминаи воқеӣ муҳайё гардад. дар маркази ноҳия соли дуюм аст ки сохтмони бинои иловагии муассисаи таълимӣ барои 650 нафар хонанда идома дорад. аз рӯи лоиҳа иншоот аз 4 бинои кушоду барҳаво иборат буда, 2 бинои таълимӣ, толори варзишӣ, маҷлисгоҳ ва китобхона барои баланд бардоштани сатҳу сифати дониши хонандагон шароитҳои заруриро муҳайё месозад.
сохтмони муассисаи таълимии каличаи зарин барои 96 кӯдак дар партави ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалираҳмон амалӣ шуда истодааст. зеро солҳо боз дар маркази ноҳияи сангвор боғчаи кӯдаконаи замонавӣ мавҷуд набуд. ин аст ки бинои муассисаи нави томактабӣ аз рӯи тарҳи муосир бунёд шуда истодааст то дар оянда шумораи бештари кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шавад. сохтмони бинои сеошонаи коллеҷи тиббӣ аз ҳисоби соҳибкорони ватанӣ бунёд мешавад. ин аст ки техникаҳои соҳавии ҷалб гарда корҳои сохтмонӣ дар таҳкурсии бино идома дорад то марҳила ба марҳила бинои таълимӣ бунёд гардад. соли ҷорӣ дар маркази ноҳия сохтмони бинои сеошонаи маркази саломатӣ оғоз гардид. то ҳамин давра бунёди таҳкурсии бино анҷом ёфта корҳои сохтмонӣ дар ошонаи якум оғоз мегардад то иншоот дар муҳлати пешбинишуда ба истифода дода шавад. ҳамин тариқ раванди корҳои ободонӣ дар ҳамаи бахшҳои хоҷагии халқи ноҳияи сангвор идома дошта соли ҷорӣ бештари иншоот дар арафаи ҷашни истиқлоли давлатӣ ба истифода дода мешаванд. бо мақсади баландбардоштани эътимоди ҷомеа ба маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ва бехатар ки яке аз омилҳои муҳими ҳифзи саломатии аҳолӣ ба шумор меравад дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. дар доираи татбиқи барномаҳои миллии бехатарии озуқаворӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд равиши солимии ягона ва ғизои бехатар дар ҳама ҷо бо иштироки масъулини кумитаи бехатарии озуқаворӣ ва ташкилоти озуқаворию кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Душанбе ҳамоиши судманд баргузор гардид. дар раванди ҳамкориҳо ва ҳамоҳангӣ бо мутахассисони ин ниҳод як зумра таҷҳизоти озмоишӣ ва маҷмуаи таҳлили иммуноферментӣ ворид карда шуд ки ба беҳтар гардидани назорат ва тақвияти корҳои ташхисӣ таъсири мусбат мерасонад. барои таъмин намудани бехатарии озуқаворӣ бевосита яке аз шартҳои асосӣ таъмин намудани озмоишгоҳҳои ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ бо таҷҳизот таъмин намояд. дар доираи ҳамкориҳо бо шарикони рушд дар шаҳри Душанбе маркази миллии ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. сохтмони бино дар асоси ин ҳамкориҳо аллакай дар ҷумҳурӣ зиёда аз 300 нафар мутахассисон ба омӯзишҳо фаро гирифта шуданд. бо истифода аз ин таҷҳизоти муосир шароит фароҳам мегардад ки дар озмоишгоҳҳои байторӣ маҳсулоти мавриди назар аз ташхиси амиқ гузашта маводи ғизоии босифату бехатар пешниҳоди истеъмолкунанда гардад. Мы уже много лет работаем с представителями комитета, с лабораториями комитета для того, чтобы усилить их потенциал в нескольких областях, в нескольких сферах. Это и зоонозные заболевания, это и противомикробная резистентность, это также безопасность пищевой продукции. Все то, что входит в так называемый глобальный подход «Единое здоровье». Единое здоровье – это, можно сказать, подход к здоровью человека, животных и окружающей среды, который не разграничивает здоровье вот этих трех групп, а считает, что они являются единым целым. Поэтому и решения, которые предлагаются, должны тоже быть такими, которые адресуют риски для всех трех секторов. маҷмуаи таҳлили иммуноферментӣ назорати мунтазами боқимондаи антибиотикҳоро дар маҳсулоти хӯрока санҷида ба ин восита имкон фароҳам меорад ки назорати амнияти озуқаворӣ ва муқовимати зидди микробӣ дар сатҳи миллӣ ҳалли худро пайдо намояд. ин ҳамкориҳо ба тавлиди маълумоти боэътимод, тақвияти раванди назорату ташхис, саривақт ошкор кардани бемориҳо, дастгирии корҳои ҳамоҳангшуда барои ҷонибҳои манфиатдор аз мақомот то истеҳсолкунандаю истеъмолкунанда ки ҳадафи асосияшон солимии ҷомеа аст, дар вазъи имрӯзи ҷаҳон ногузир ҳисобида мешавад. кишоварзони шаҳри ҳисор бо истифода аз тухмиҳои навъҳои серҳосил ва риояи агротехникаи парвариш ҳосилнокии зироати кишоварзиро зиёд менамоянд. ҳосили баланд аз пиёзи барвақтӣ аз ҳисоби тухмиҳои навъҳои серҳосил ва истифодаи имкониятҳои табиӣ аст. гузориш дар ин хусус.
از 237 گکتار زمینی که در خواجگی 50 سالگی اکتبر شهر حصار با کشتی زراعتی گوناگون بند گردیده است 20 گکتار پیازی بروقتی است. حالا حاصلنوکی نوهای سیبیر و سویفت که با استفاده از رعایت تکنولوژی پرورش کشت و 10 روز باز جمع‌آوری گردیده ایستاده است از 600 تا به 700 سنتنری میرسد. حاصل پیازی بروقتی در برابر تامین بازار داخلی با نظرداشت مطابق بودن به صادرات روانه می‌گردد. ما در خواجگی سبزیجات بروقتی از آن جمله پیاز بروقتی نوهای سیبیر سویفت کش کردگی هستیم که عین حال جمع‌آوری داریم. ما از 1 گکتار زمین ما تا 600 700 سنتر حاصل جمع‌آوری کردیم. بعد جمع‌آوری کشت اساسی ما کشت تکراری میگذارونیم که این اساساً جوار مکه برای دون، جوار مکه برای سیلس، لبلابه اوشی، بودرینگ، سبزی، ترب، شلغم، کرم و گلکرم همین زراعت‌های ما پرورش میکنیم. در خواجگی‌های جمع‌آوری و دهقانی شهر حصار در میدان 342 گکتار پیازی بروقتی کشت گردیده است که آنها جمع‌آوری و قناعت بازار را تامین کرده ایستادند. شرایط طبیعی این منطقه برای پرورش زراعت کشاورزی سازگار بوده. کشاورزان با راه گرفتن نه کمتر از 3 حاصل در تامین امنیت غذاخوری مملکت نقش و سهم مناسب می‌گذارند. با رسیدن حاصل پیاز امروز با جمع‌آوری حاصل پیاز آغاز بخشیدند و طبق معین نمودن حاصل بیولوژی از هر 1 گکتار حاصلنوکی به حساب میونه 600 سنتی را تشکیل میکنند و کشاورزان تصمیم دارند که در مجموع زیاده از 19000 تن پیاز استحصال و به بازار استعمال و صادرات پیشنهاد نمایند. کشاورزان بعد از پورا جمع‌آوری نمودن پیاز و دیگر زراعت اساسی کشتی تکراری را براه مانده بازده زمین را بلند می‌بردارند. استفاده پرثمر هر قطعه زمینی آبی و للمی و تجربه غنی نشان دهنده‌های استحصالی ساحه را در شهر حصار تامین نموده است. تجربه کشاورزان شهر حصار اوید به مدنیت استفاده بری زمین بخصوص زمین‌های آبی و للمی بهتر گردیده همساله با وسیع براه ماندن کشتی زراعت کشاورزی حجم استحصال محصولات را زیاد می‌نمایند. کشاورزان شهر حصار تصمیم دارند که جهت ثمراناک استفاده بردن زمین‌های کارم آبی یعنی گذراندن کشت تکراری را برآمونند و طبق دورنمای پیش بینی گردیده در همه شکل خواجگیداری شهر حصار گذراندن کشتی تکراری زراعت‌ها در مساحت زیاده از 7000 گکتار در نظر داشته است و علاقه قسمان خواجگی‌هایی که از حساب حاصل بروقتی زراعت‌های بروقتی یعنی زمین خالی گشتن با گذراندن کشتی تکراری زراعت‌ها شروع نمودند. نشونمای خوبی غله در زمین‌های خواجگی لطیف مرادو که نیمه اول ماه با جمع‌آوری آن آغاز می‌کنند تجربه غنی کشاورزان در انتخاب تخمی را نشان می‌دهد. همساله در این خواجگی با استفاده از امکانیت‌ها تخمی‌های سرحاصل استحصال کرده می‌شود و طبق خصلت‌نامه‌شان در حالت رعایت قاعده‌های پرورش حاصل بلند می‌دهند. امسال کشاورزان شهر حصار چون سال‌های قبلی حاصل فراوان غله و دیگر زراعت کشاورزی را به دست آورده‌اند. همساله کشاورزان با وسیع نمودن میدان کشت حاصلنوکی تمام زراعت کشاورزی را بلند و حجم استحصال محصولات را زیاد می‌نمایند. کشاورزان ناحیه جیهون همساله نخستین شده محصولات تر و تازه را وارد بازارهای استعمالی می‌گردانند. در همین شب و روز که موسم جمع‌آوری حاصل پالزی‌ها میباشد اهل زحمت با استفاده از روزهای مساعد محصولات دسترنجشان را جمع‌آوری و پیشنهاد خریداران می‌کنند. از روند جمع‌آوری حاصل پالزی همکارمون گزارش می‌دهد. این تربوز تقریباً 7 کیلوگرم وزن دارد و در خواجگی فرمری دهقانی به نام عبدالحفیظ در جماعت دهات استقلال ناحیه جیهون پرورش می شود. طور مسئولین اطلاع دادن امسال باید در اول موسم جمع‌آوری حاصل پالزی ها شابلون معین شده باید 5 کیلوگرم وزن داشته باشد. یعنی این از آن شهادت می‌دهد که اهل زحمت همه تلاش خود را برای حاصل فراوان گرفتن روانه نمودند. دوام 1 هفته می شود که در خواجگی دهقانی عبدالحفیظ در این جماعت دهات جمع‌آوری حاصل پالزی ها آغاز گردیده همه روزه آن را پیشکش بازارهای استعمالی نموده ایستادند.
ноҳияи ҷайҳун ки иқлимаш баҳри кишту парвариши зироату сабзавот хеле мусоид аст, деҳқононаш бо истифода аз имкониятҳои табиӣ ҳамасола ба гирифтани ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ ноил гардида, ҳамзамон дар таъмини амнияти ғизоии мамлакат бо анвои гуногуни маҳсулот ҳиссаи муносиб мегузоранд. хоҷагии деҳқонии фермерӣ ба номи Абдулҳафиз дар ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи ҷайҳун дар масоҳати 5 гектар доман паҳн намуда, 2 гектарашро полезиҳо ва боқимондаро картошкаву дигар навъи маҳсулот ташкил медиҳад. кишти полезӣ дар ноҳияи ҷайҳун тибқи дурнамои кишти асосӣ дар майдони 1550 гектар пешбинӣ шуда буд ки деҳқонон кишоварзони ноҳияи ҷайҳун тавонистанд ки дурнамои нақшаи кишти полезиро сари вақт иҷро кунанд ва имрӯз мо дар майдони 1550 гектар кишти полезӣ бо усули зери плёнка ба роҳ мондем ки аллакай аввалин шуда дар ҷумҳурии Тоҷикистон деҳқонони ноҳияи ҷайҳун ҳосили полезиро яъне тарбузро ба бозорҳои дохилии кишвар содирот кардаистанд. аллакай аз ноҳия майдони 200 гектар полезӣ ҳосилаш чинаки аввал чинда шуд ки ба ҳисоби миёна 150 сентнерро ташкил медиҳад. аҳли заҳмати ин хоҷагӣ майдони корамро самараноку оқилона истифода намуда бо ба кор бурдани усулҳои манфиатбори кори хоҷагидорӣ ва риояи агротехникаи киштупарвариш ҳосили фаровони маҳсулотро ба даст оварда ҳам сатҳи рӯзгорашонро беҳтар менамоянд ва ҳам сабади истеъмолии аҳолиро ғанӣ мегардонанд. тавре ки маълум аст ноҳияи ҷайҳун асос дар 4 навъи маҳсулоти кишоварзӣ пешсаф аст, яъне полезиҳо, сабзии барвақтӣ, пиёзи барвақтӣ, инчунин мевоҳои ситрусӣ, лимӯ. тамоми шаҳр ноҳия огоҳ ҳастанд аз сифату таваҷҷӯҳи зиёд нисбат ба ҳамин навъи маҳсулоти полезӣ мо ҳаст ки аллакай соҳибкорон аз вилояти Суғд, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ҳамин полезии мо гирифта харидорӣ намуда бурда истодаанд. айни ҳол раванди ҷамъоварии ҳосили тарбуз бо маром идома дошта, харидорон ҳосилро аз ин майдони серҳосил харидорӣ намудаву ба дигар минтақаҳои кишвар содирот намуда истодаанд. ҳамзамон дар қисмати дигари хоҷагии деҳқонӣ ба номи Абдулҳафизи ин ҷамоати деҳот ҷамъоварии картошка низ вусъати тоза дошта, хоҷагидорон ҳадаф доранд ки самараи меҳнаташонро саривақту беталаф аз замин бардошта дар он кишти дигар навъи зироату сабзавотро ба роҳ монанд. шоҳзода Самандар Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи ҷайҳун, ахбор. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе хонандагони муассисаи таълимии ҳотам ва ПВ пас аз иштироки муваффақона дар Олимпиадаи байналмилалии математикаи ФЕМО 2026 бо тантана истиқбол гирифта шуданд. дар ин рақобати зеҳнӣ хонандагони тоҷик дар маҷмӯъ соҳиби 27 медал гардиданд. Иброҳим Назрулзода гузориш медиҳад. хонандагони муассисаи таълимии ҳотам ва ПВ пас аз иштироки муваффақона дар Олимпиадаи байналмилалии математикаи ФЕМО 2026 дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо тантана истиқбол гирифта шуданд. Олимпиадаи мазкур аз 3 май то 1 июни соли равон дар шаҳри Анталияи ҷумҳурии Туркия баргузор гардида, беҳтарин хонандагони муассисаҳои таълимии кишварҳои гуногунро ба ҳам овард. дар ин чорабинии бо нуфузи байналмилалӣ хонандагони тоҷик маҳорати баланди илмӣ, ҷаҳонбинии васеъ ва омодагии касбии худро нишон дода, Тоҷикистонро сазовор намояндагӣ карданд. хонандагони муассисаи таълимии ҳотам ва ПВ дар рақобати шадиди зеҳнӣ бо иштироки садҳо хонанда аз кишварҳои гуногун натиҷаҳои назаррас ба даст оварданд. дар маҷмӯъ иштирокчиён соҳиби 27 медал гардиданд ки аз ин шумора 1 медали тилло, 7 медали нуқра ва 19 медали биринҷиро ташкил медиҳад. Я Кандикова Салва, участница 8-й международной олимпиады ФЕМО. Сама олимпиада проходила очень интересно. Задачи, в отличие от прошлых годов, были гораздо сложнее. Я очень благодарна своим родителям, учителям и наставникам за поддержку и веру в меня. чунин дастовардҳо аз рушди босуботи соҳаи маориф, баланд гардидани сатҳи омӯзиши фанҳои дақиқ ва таваҷҷӯҳи рӯзафзуни ҷавонон ба илмҳои табиатшиносӣ ва риёзӣ шаҳодат медиҳанд. маҳз тавассути иштироки фаъолона дар озмуну олимпиадаҳои байналмилалӣ хонандагон имконият пайдо мекунанд ки дониш, малака ва қобилияти худро дар сатҳи ҷаҳонӣ санҷида таҷрибаи нав омӯзанд. зимни маросими истиқбол дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе намояндагони муассисаи таълимӣ,
омӯзгорон волидайн ва наздикони хонандагон ғолибонро самимӣ пешвоз гирифтанд. иштирокчиён ин дастовардро натиҷаи омӯзиши пайваста, меҳнати шабонарӯзӣ ва дастгирии омӯзгорону волидайн арзёбӣ намуданд. талабагони мо дар озмуни байналмилалии фемо ки дар шаҳри анталияи туркия баргузор гардид 47 хонанда иштирок кард. аз мактаби мо 27 талаба ҷойҳои якум дуюм сеюмро ишғол карданд дар байни зиёда аз 20 давлати дунё ки тоҷикистони моро муаррифӣ карданд ва аз лиҳози гурӯҳӣ ҷойи дуюмро гирифтанд. қобили зикр аст ки олимпиадаи байналмилалии математикаи фемо яке аз маъруфтарин сабқатҳои зеҳнӣ барои хонандагон ба шумор рафта ҳамасола бо иштироки намояндагони даҳҳо давлат баргузор мегардад. муваффақияти хонандагони тоҷик дар ин олимпиада бори дигар нишон дод ки насли наврасу ҷавони кишвар дорои иқтидори баланди илмӣ буда метавонад дар арсаҳои байналмилалӣ бо ҳамсолони худ рақобати арзанда намояд. дастовардҳои навбатии хонандагони муассисаи таълимии ҳотам ва пв на танҳо ифтихори муассиса балки мояи сарфарозии тамоми ҷомеаи маорифи кишвар маҳсуб ёфта бори дигар хонандагон намунаи ибрат ва ҳавасмандӣ ба омӯзиши илмҳои дақиқ мебошад. иброҳим назлозода, зайниддин ҷаборзода барои барномаи ахбор. дар шаҳри хоруқ даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат бо иштироки 277 нафар баргузор гардид. озмуни мазкур аз рӯи 7 номинатсия доир шуда довталабон ихтироъкорӣ ва навоварии худро пешниҳоди ҳайати ҳамакон гардонданд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатӣ. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат таи чанд соли охир дар саросари мамлакат баргузор гардида ҷиҳати таваҷҷӯҳи хонандагон ба фанҳои дақиқ мусоидат намуда истодааст. дар муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болайуқа дар шаҳри хоруқ даври шаҳрии озмун баргузор гардид. қабл аз оғози чорабинии ихтироъкорӣ, ҳунарҳои дастӣ ва навовариҳои хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр ба намоиш гузошта шуда масъулин аз он дидан намуданд. зимни маросими расмӣ иброз гардид ки яке аз дастовардҳои муҳими фарҳангӣ ва илмии даврони соҳиби истиқлолӣ роҳандозии озмунҳои ҷумҳуриявии илму фарҳангӣ мебошанд. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ки таи солҳои охир бо ташаббус ва дастгирии пешвои миллат баргузор мегардад аз ҷумлаи чунин озмунҳо мебошад. гуфта шуд ки толибилмони шаҳри хоруқ низ ҳамасола дар он фаъолона иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. сипас довталабон ба гурӯҳҳо ҷудо шуда аз рӯи номинатсияҳои интихоб намудаи худ баромад карданд. ҳар як иштирокчӣ кӯшиш намуд ки маҳорати беҳтар нишон дода рохат ба давре навбати озмунро соҳиб гардад. Мой конкурс захватывает два направления – изобретательность и нововведение. Я изобрела станок, при помощи которого я плету бисеры. По своим опытам я создала большой станок из дерева. Я выбрала материал из дерева, потому что он более прочный и легкий. Его можно везде с собой брать. Нововведение я делаю я беру узоры, плету бисеры. Узоры я беру из памирских джорабов, из тюбетеек. Наш президент говорит не забывать свою культуру и традиции. бояд гуфт ки озмуни мазкур дар доираи амалисозии бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои солҳои 2020-2040 роҳандозӣ гардида ба рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ба омӯзиши фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав равона шудааст. маҳз баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ба рушди тафаккури зеҳнии наврасону ҷавонон, таҳкими ҳиссиёти эҷодиву таҳлилӣ, рушди қобилияти ихтироъкорӣ ва васеъ гардидани ҷаҳонбинии илмии онҳо мусоидат менамояд. ин раванд ҳамчун заминаи муҳим барои рушди устувори иқтисодӣ ва баланд бардоштани рақобатпазирии кишвар дар арсаи байналмилалӣ арзёбӣ мегардад. аз рӯи натиҷаҳои озмун беҳтарин иштирокчиён барои ширкат дар даври навбатӣ рохат гирифтанд. дар шаҳри норак ҳамоиши илмию амалӣ таҳти унвони нақши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ, риёзӣ ва технологияи иттилоотӣ дар татбиқи ҳадафи саноати кунунии босуръати кишвар доир гардид ки дар он хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр дастоварду ихтироот, корҳои эҷодӣ, таҷрибаҳои кимиёвӣ ва дигар лоиҳаҳои техникии худро муаррифӣ намуданд. гузориши ҳамкорони мо. нақши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ, риёзӣ ва технологияи иттилоотӣ дар татбиқи ҳадафи саноати кунунӣ босуръати кишвар чунин унвон дошт конференсияи илмию амалие ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 шаҳри норак баргузор гардид.
дар ин тадбири илмӣ ки дар доираи 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф роҳандозӣ гардид, дар он масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Норак ва омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимӣ иштирок доштанд. Намоиши дастоварду ихтироот, корҳои эҷодӣ, таҷрибаҳои кимиёвӣ, лоиҳаҳои техникӣ ва пешниҳоду муаррифии дигар корҳои илмӣ бозгӯ ва собитгари сатҳи донишу малакаи хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр ва таваҷҷӯҳи онҳо ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва технологияи иттилоотӣ буд. дар даврони собистиқлолӣ маорифпарварӣ яке аз самтҳои меҳвари давлатдории тоҷикон ба ҳисоб рафта, дар ин замина рушди илму маориф, омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, аз худкунии техника ва технологияҳои нав, тақвияи нейрӯҳои зеҳнӣ ва ташаккули забони илмӣ дар мақоми назаррас қарор дорад. Зимни баргузории ин ҳамоиш, иштирокчиён вобаста ба аҳамияти рушди илмҳои дақиқ ва технологияҳои муосир дар шароити ҷаҳонишавӣ, татбиқи ҳадафи чороми миллӣ, саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва омода намудани мутахассисони соҳибкасбу рақобатпазир ибрози назар намуданд. таъкид гардид ки омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва техникӣ дар шароити феълӣ талаботи замони муосир буда, масъулини соҳа ба хусус омӯзгоронро водор менамояд ки фарҳанги техникии хонандагонро боло бардоранд. дар идомаи ҳамоиш як зумра омӯзгорону хонандагон барои иштироки фаъолона ва дастовардҳои назаррас бо сипосномаву тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. дар охир аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таълимӣ барномаи фарҳангӣ, қироати шеърҳо дар васфи ватан, илму дониш, сурудҳои ватандӯстона ва саҳнаҳои тарбиявӣ бо маҳорати баланд пешкаши ҳозирин гардонида шуд. дар шаҳри Бӯстон дар даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ бештар аз 130 нафар донишҷӯ маҳорати худро ба ҳайати ҳакамон муаррифӣ карданд. гузориш дар ин хусус. дар шаҳри Бӯстон даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ баргузор гардид. ғолибони даври якум ки 134 нафарро ташкил медоданд, дар ин марҳилаи озмун донишу маҳорати худро ба ҳайати ҳакамон муаррифӣ намуданд. хурдтарин иштирокчии озмун Эмомалӣ Нурзода аст ки ҳамагӣ 5 сол дорад. ин наврас тарбиятгирандаи кӯдакистони рақами 13 буда аз шоҳномаи безавол 40 байт аз худ кардааст. нозанин Умарзода бошад хонандаи синфи 9 гимназияи рақами 2 шаҳри Бӯстон аст ва дар даври дуюми озмун бо қобилияти шарҳу тавзеҳи ашъори аз ёд кардашуда, донистани зиндагиномаи Абулқосим Фирдавсии қироати ифоданок, захираи луғавӣ, аз ёд намудани байтҳо дар мавзӯъҳои ахлоқию ватандӯстӣ, инчунин донистани қаҳрамонони шоҳнома ва корномаи онҳо мақоми якумро соҳиб шуд. توانستم در دور اول این آزمون سزاوار جای اول گردم و با رویخط گرفتن به دور شهری و با ازبر نمودن 1000 مصرع که توانستم به همه سوالهای اعضاهای حکمان جواب گردانم. در دور شهری نیز جای اول را اشغال نمودم. من منتداری خود را به اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان رسانیدنی هستم که برای ما جوانان و نورسان چنین آزمونها را در سطح جمهوری راه اندازی نمودم که در این آزمون نوابسته به سن و سال تمام قشر جامعه می تواند شرکت ورزیده دانش خود را صیقل دهد. дар шаҳри Бӯстон зимни қадрдонии ғолибони даври дуюм ки дар маҷмӯъ 26 нафарро ташкил медиҳанд, таъкид гардид ки ҳадафи асосии баргузории озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ ҷалби қишрҳои гуногуни ҷомеа, бахусус наврасону ҷавонон ба мутолиаи амиқи шоҳномаи Ҳаким Фирдавсӣ буда, дар баланд бардоштани сатҳи маърифати адабӣ ва таҳкими эҳсоси ифтихори миллӣ саҳми бориз дорад. ба ҳамаи ғолибони даври дуюм, инчунин омӯзгорони онҳо сипоснома ва мукофоти пулӣ тақдим карда шуд. бояд ёдовар шуд ки барои омода шудан ба ин озмун қаблан шоҳасари безаволи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ шоҳнома бо иқдоми неки фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нав бо сифати баланд ба нашр расида ба ҳар хонаводаи Тоҷикистон тақдим гардид. шоҳнома асарест ки давоми беш аз 1000 сол насли башарро дар рӯҳияи қаҳрамонӣ, ахлоқи воло, адолатпарварӣ ва ватандӯстӣ тарбия кардааст. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Бӯстон, ахбор.
در ناحیه یوان ولایت ختلان در دایره آمادگی‌ها به جشن 35 سالگی استقلال دولتی آزمون معرفتی تاجیکان در آینه تاریخ برگزار گردید که به تحکیم خودشناسی ملی و بلند برداشتن دانش تاریخی جوانان روانه شده است. از جانب سودی عالی جمهوری تاجیکستان در همکاری با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه یوان با مقصد معین نمودن بهترین داننده تاریخ خلق تاجیک در بین خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی ناحیه آزمون معرفتی تاجیکان در آینه تاریخ تحت عنوان تاریخ تاجیکستان برگزار گردید. طور اطلاع داده شد آزمون مذکور با افتخار جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان راه اندازی شده. هدف آن آموزش عمیق و همه‌جانبه تاریخ پرقناوت ملت تاجیک، احیای خاطره تاریخی، بلند برداشتن سطح معرفت و جهانبینی، ترغیب میراث گرانبهای تاریخی و فرهنگی تاجیکان، تحکیم حس وطندوستی و خودشناسی ملی و افزون نمودن شوق و رغبت خوانندگان به آموزش تاریخ خلق تاجیک می باشد. آزمون از روی 3 جای افتخاری، 1 جای یکم، 2 جای دوم و 3 جای سوم برگزار گردیده. غالبان با افتخارنامه و تحفه‌های خاطروی سودی عالی جمهوری تاجیکستان قدردانی کرده می شوند. چورابینی با اشتراک نمایندگان سودی عالی جمهوری تاجیکستان، مسئولین مقامات محلی، آموزگاران و خوانندگان در فضای تنتنوی برگزار گردیده. اشتراکچیان دانش و جهانبینی، ذهنی برا و ملکه‌های خود را در سمت تاریخ خلق تاجیک به نمایش گذاشتند. سوال و سپارش‌های پیشنهاد شده فراگیر دوره‌های گوناگون تاریخ دولتداری، فرهنگ، تمدن و شخصیت‌های برجسته ملت تاجیک بوده سطح آمادگی اشتراکچیان را معین نمودند. در قسمت فرهنگی چورابینی خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی ناحیه یوان صحنه‌های جالب و پرمحتوا را از زندگی و آثار چهره‌های برجسته علم و ادب تاجیک منظور نموده با اجرای سرود و رقص‌های ملی و برنامه رنگینی فرهنگی خاطر حاضرین را بالیده گردانیدند. بشبهه برگزاری چنین آزمون‌های معرفتی در تحکیم خودشناسی ملی، ارجگذاری به تاریخ پرافتخار خلق، تربیت نسل دانشمند و وطندوست و حفظ ارزش‌های والای ملی نقش مؤثر و تقدیرساز دارد. шиноварӣ яке аз намудҳои муассири тарбияти ҷисмонӣ дар таҳкими саломатӣ ва рушди қобилияти ҷисмонии инсон нақши муҳим дорад. шарҳи бештар дар гузориши раҳматшои обид. манфиати шиноварӣ ба саломатии инсон маълум аст ва аз давраҳои дур одамон бо усҳои маъмули крол ва браст шино мекарданд. савараҳо ба ҳазорсолаи чорум пеш аз милод рост меояд. шиноварӣ низоми корӣ мушакҳоро инкишоф дода ҳамоҳангии ҳаракати буняро такмил медиҳад. шиноварӣ ки навъи варзиш аст, асабро мустаҳкам, мубодилаи моддаҳоро дар бадан беҳтар, кори узвҳои нафасгирӣ ва дилу рагҳоро тақвият мебахшад. якчанд намуди варзиши шиноварӣ мавҷуд аст, аз ҷумла шиноварии тандурустӣ, шиноварии варзишӣ ва амалӣ. шиноварии тандурустӣ як шакли тарбияи ҷисмонӣ ва беҳдошти аҳолӣ мебошад. мунтазам ба шиноварӣ машғул шудан организмро обу тоб дода, иллати роҳи нафасро пешгирӣ карда, инкишофи ҷисмониро такмил медиҳад. шиноварӣ яке аз маъмултарин намудҳои варзиш аст. шиноварии варзиширо ба хоҳишмандон аз 5 солагӣ омӯзонда мешавад. дар мусобиқаҳои варзиши шиноварӣ наврасони аз 9 сола боло ҷалб карда мешаванд. кӯдакон зудтар ва осонтар ёд мегиранд. таносиби нафасбарориро бо ҳаракати дастҳо, мувофиқати умумии ҳаракат бо нафасбарорӣ, такмили маҳорат дар ин навъи шиноварӣ дар бардавомии саломатии инсон манфиатовар аст. шиноварӣ ба маҷмӯи чораҳои тандурустӣ дохил мешавад ки ҳангоми муолиҷаи ихтилоли системаи марказӣ ва канори асаб, узвҳои такя, бемориҳои мансуб ба мубодилаи моддаҳо ва баъзе узвҳои дарунӣ судманд аст. шиноварӣ воситаи хуби обутобдиҳии бадан мебошад. шахсоне ки мунтазам дар ҳавзи шиноварӣ ба ин намуди варзиш машғул мешаванд, дар хунукӣ тобоваранд. тағйирёбии обу ҳаво бо онҳо таъсирнопазир аст. зимистон дар ҳавзҳои кушод обозӣ ва шиноварӣ кардан тарзи беҳтарини обутобдиҳӣ мебошад, вале ба аксари одамон ин усули обутобдиҳӣ тавсия намешавад. ба шиноварии зимистона баъди маслиҳати табибон бо тайёрии хуби пешакӣ машғул шудан мумкин аст. агар нафарони фарбеҳ дар асоси тавсияи табибон ба варзиши шиноварӣ машғул шаванд, вазнашон кам гардида ба ҳаёти солим бармегарданд. дар саҳифаи навбатӣ ҳамкоронамон шуморо бо хабарҳо аз хориҷи кишвар ошно месозанд. таваҷҷӯҳ намоед.
дар натиҷаи сухдор дар яке аз меҳмонхонаи шаҳри нью-деҳлии ҳиндустон 21 нафар ҳалок ва 13 каси дигар маҷрӯҳ гаштанд. Ин фоҷиа дар маҳаллаи сераҳолии истиқоматӣ, ки дар байни донишҷӯён маъмул буд, рух дод. наҷотдиҳандагон зиёда аз 40 нафарро ба ҷойҳои бехавф кӯчониданд. Ба гуфтаи табибон 2 нафар аз маҷрӯҳгаштагон дар ҳолати вазнин қарор доранд. гуфта мешавад, ки сухдор дар тарабхона дар ошонаи якум сар задааст, аммо сабаби дақиқи он то ҳол муайян нест. полис тафтишоти расмиро дар ин самт оғоз кард. дар испания беш аз 100 нафар қурбонии гармии ғайримуқаррарӣ шуданд. тибқи гузориши Reuters сатҳи фавқ дар моҳи май ба сатҳи рекордӣ расид ва аз ҳисоби миёнаи 10 солаи охир беш аз 3 маротиба зиёдтар буд. дар як қатори минтақаҳои кишвар сутунҳои термометр ба 40 дараҷаи селсӣ наздик шуданд. тибқи маълумоти табибон, бо ҳар дараҷа эҳтимолияти марг аз гармӣ ба ҳисоби миёна 10% меафзояд. аз ҳама мушкил пиронсолон ҳарорати ғайримуқаррариро таҳаммул мекунанд. вазорати тандурустии Испания мефаҳмонад, ки барои организмҳои бисёр шаҳрвандон дар аввали мавсими тобистон аз навсозӣ ва мутобиқ шудан ба гармӣ душвор аст. тӯфони тропикии ҷангми, ки таи чанд рӯзи охир қисмати аз ҷопонро фаро гирифта буду, дар пайи он хисороти зиёде ба инфраструктураҳои ин кишвар овард. айни ҳол ҳамоно доманаи ин тӯфони тропикӣ ба шаҳри Токио расид. дар ин бора расонаҳои маҳаллӣ хабар медиҳанд. ба иттилои манба, суръати вазиши шамол дар баъзе минтақаҳо то ба 160 километр дар як соат мерасад. боришоти шадид боиси обхезӣ дар як қатор ноҳияҳо гардида, мақомот дар баъзе минтақаҳо аз эҳтимоли лағжиши замин ҳушдор додаанд. дар чанд ноҳияи осебпазир огоҳии кӯчонидани сокинон содир шудааст. хадамоти изтирорӣ аз аҳолӣ даъват мекунанд, ки тавсияҳои амниятиро ҷиддан риоя намоянд. ҳамчунин бар асари ҳавои номусои садҳо парвози дохилӣ ва байналмилалӣ лағв гардида, ҳаракати нақлиёт дар баъзе самтҳо бо маҳдудият рӯбарӯ шудааст. хадамоти обу ҳавошиносии ҷопон вазъиятро зери назорат дошта, аз эҳтимоли идомаи боронҳои шадид ва шамоли сахт дар рӯзҳои наздик ҳушдор медиҳад. бинандаҳои гиромӣ, буд нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор. тансияту хонобод бошед.